баландтарин омори вобастагӣ ба бозӣ ё игромания ба кӯдакону наврасон рост меояд. вобастагӣ ба бозиҳо маънои онро дорад, ки шахс аз бозӣ дил канда наметавонад. ин боиси халалдор шудани давраи табиии ҳаёт ва фаъолияти таълимию иҷтимоияш мегардад. телефони мобилӣ як дастгоҳи дастрас барои ҳама гардидааст ва нусхаи мобилии аксари бозиҳо низ мавҷуданд. бинобар ин кӯдакон ҳатто дар роҳ, мактаб, нақлиёт худро саргарм месозанд. як қатор бозиҳо зидди ахлоқӣ ҳастанд, ки мутаассифона бисёртар дар байни кӯдакону наврасони аз 8 то 15 сола маъруфу паҳн гардиданд. мувофиқи як таҳқиқот, қариб 80% бозиҳои компютерии дорои хушунат аз тарафи ҷавонон пазируфта шудаанд. бозиҳои муосир ҳолатҳоеро ба вуҷуд меоранд, ки бозикунанда гумон мекунад, ки дар ҳақиқат кирдорҳои бераҳмонаро худ анҷом медиҳад. бозингар дар ҳоли ғолиб дониста мешавад, ки ҳамаи сатҳҳои бозиро гузашта ба куштани одамони зиёд муваффақ гардад. саҳнаҳои бозии дигари серҳаводор миёни кӯдакону наврасон ин аст, ки зимни тасарруфи автомобил бо чӯби бейсбол ё мушту лагат ба сари ронандаи бегуноҳ мезанӣ ё атрофиёнро аз пой меафтонӣ. баъзе бозиҳои онлайнӣ метавонанд дорои мундариҷаи зӯроварӣ ё ҷинсӣ бошанд, ки барои ҳама синну сол мувофиқ нестанд. бинобар ин таснифбандии синну соли бозиҳоро тафтиш кунед ва бозии кӯдаки худро назорат кунед, то боварӣ ҳосил намоед, ки онҳо ба мундариҷаи бозиҳои номуносиб дучор нашаванд. бисёре аз бозиҳо харидҳои маҷозиро тақозо мекунанд. бозингар бояд барои персонажҳо либос, силоҳ ва имконот харидорӣ намояд. қисми ҷудонашавандаи бисёр бозиҳои онлайнӣ хариди онҳост. барои хариди чунин бозиҳо гоҳ кӯдакон маҷбур мешаванд, ки даст ба дуздӣ зананд ё карти бонкии волидайнро истифода кунанд. чӣ тавр мо метавонем дарк кунем, ки наврас ба бозиҳои компютерӣ вобаста гардидааст? шумо медонед, ки кӯдак муддати тӯлонӣ аз бозиҳои компютерӣ истифода мекунад ва аксар вақт рафтори хашмгинона зоҳир менамояд. як нишонаи дигари вобастагӣ аз бозӣ ин аст, ки наврас дӯсти ҳақиқӣ пайдо карда наметавонад. ӯ бештар ба бозигарони онлайн муошират мекунад. қобилияти донишомӯзиаш дар мактаб паст мешавад. аз ҳад зиёд бозӣ кардани бозиҳои онлайнӣ инчунин метавонад боиси мушкилоти саломатии ҷисмонӣ гардад, аз қабили бемории чашм, хастагӣ, бехобӣ, дарди тахтапушт ва чандин бемории дигар. пас чӣ бояд кард? кӯдакро ташвиқ кунед, ки бо дӯстонаш вақти бештар гузаронад. муҳити хонаро мувофиқ ва бидуни стресс гардонед. бо кӯдакони хеш бозиҳои ҷисмонӣ анҷом диҳед ва бо ҳам китоб хонед. дар бораи бозиҳое ки онҳо бозӣ мекунанд ва он чизеро ки дӯст медоранд пурсед. аз онҳо хоҳиш кунед, ки бозиҳоеро ки онҳо бозӣ мекунанд ба шумо нишон диҳанд ва раванди бозиро ба шумо шарҳ диҳанд. роҳи дигари фаҳмидани бозиҳое ки кӯдакон бозӣ мекунанд ин анҷом додани таҳқиқоти мустақилона аст. шумо метавонед бозиҳоро ҷустуҷӯ кунед ва баҳсу баррасиҳоро дар бораи ин бозиҳо хонед. фарзанд ё бародарону хоҳарони шумо дар як рӯз чӣ қадар вақти худро бо бозиҳои компютерӣ мегузаронанд? ба кадом бозиҳо алоқа доранд? дар шаҳрҳо нависед. то нашимин баъда хайр.